ба идораи пойгоҳи хабарии бомдод видеоеро фиристоданд ки дар он лаҳзаи дар сари гӯри фарзанде ба эҳтимоли ғолиб дар Украина кушташудааш нола мекунанд. дар видео дида мешавад ки ҷавони тоҷик бо номи муҳаммаҷони саъдуллоро дар як гӯристоне пур аз қабрҳои нави аксараш бо салибҳои масеҳӣ ба хок супориданд. дар болои ҳамаи гурҳо гулчамбарҳо ва навиштаи бо изҳори сипос ба фавтида гузошта шуданд. дар болои гури ҷавони тоҷик низ чунин як гулчамбар бо навиштаи бо изҳори сипос ба муҳаммаҷони саъдулло гузошта шуда дар лавашаи ному насаб ва саҳнаи таваллуду саҳнаи вафоти ӯ навишта шудааст. дар видеое ки қариб 2 дақиқа аст, модари тоҷик дар сари гури фарзанди ҷавонмаргаш нола мекунад ва аз ҷумла мегӯяд: Пока поможешь. Съемка шла. дар бораи шахсияти муҳаммаҷони саъдулло ва кайу чӣ гуна ба ҷанги зидди Украина сафарбар шудани ӯву кай ва чӣ гуна ва дар куҷои Украина кушта шуданаш маълумоте дар даст нест. ин ҳам маълум нест ки ӯро дар кадом оромгоҳ ва дар куҷои Русия ба хок супориданд, вале зоҳиран ин оромгоҳ ба қабристонаҳои ҷангҷӯёни кушташудаи ЧВК Вагнер монандӣ дорад. асосгузори ЧВК Вагнер Евгений Пригожин ахиран гуфт ки танҳо дар қабристони Нови Ключ дар кишвари Краснодар дар чанд вақти охир беш аз 500 тан аз сарбозони ин дастаро ба хок супориданд. ЧВК Вагнер боз дар вилояти Москва ва минтақаи Урал низ барои гӯрондани сарбозонаш қабристонҳоро ташкил кардааст. Русия 24 феврали соли 2022 бо баҳонаи ҳимоят аз аҳолии рӯззабони Донбасс ба Украина ҳамла кард ва дар рӯзҳову ҳафтаҳои аввали ҷанг қисматҳои зиёде аз қаламрави шарқ ва ҷануби Украинаро ба даст овард. вале баъдан таносуб дар ҷанг ба фоидаи Украина тағйир ёфт ва артиши Украина тавонист дар поёни соли 2022 тақрибан 50% қаламравҳои аз сӯи Русия ишғолшударо озод кунанд. садҳо тан аз муҳоҷирони тоҷик ва маҳбусони тоҷик аз маъбасҳои Русия низ ба ин ваъдаҳо дода шуда ба ҷанги зидди Украина рафтанд. ҳамин тавр теъдоди зиёде аз зодагони Тоҷикистон ки шаҳрвандии Русияро ба даст оварданд, акнун маҷбуранд ки тибқи қонунҳои Русия ба артиш раванд. то имрӯз дар бораи алокати даҳҳо ҳазор нафар аз ҳарду тарафи ҷанги Русия бо Украина ахборро ба даст расиданд. мутаассифона дар байни кушташудагон даҳҳо тоҷик низ ҳаст.